ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. дӯстони азиз, имрӯз як хабари бисёр хуб, бисёр хуш, бисёр ҷолиб дорем ки барои тамоми ҳам муҳоҷирон ва ҳам дар дохили Тоҷикистон аст. бисёр хушҳол мешавем. Якум дӯстони азиз, барои дастгирӣ танҳо аз шумо як лайк ва як комментарияи хуб менависен ва ҳатман дар имотон поделиться кунен ва баъдан бишинем ба ҳазур дар пешон ягон пиёла чоя, ягон симичка бишинем ба ҳазур гӯш кунем ки ман чӣ мегӯм ва ахборот чӣ мегӯяд. Якум хабари мо оиди муҳоҷирон ҳастанд ки дар бораи Ауф аст. дӯстони азиз, ҳатман лайкро монеду ман мешинам ба ҳазур ба шумо мефаҳмонам. омода бошед, сар мекунем. азиз, ҳар хабаре ки ман мекунам ва дар канали ман аст, ҳамааш бо факту далел аст. гапҳои хато, гапҳои бардуруғ ман наз намебинам ва дар канал ман ҷо намекунам. барои ҳамин ҳар чизе ки мегӯм аниқ ва дақиқ аст. аз 120 000 шаҳрванди Тоҷикистон ки дар қаламрави Федератсияи Русия ба қонуншикании кӯчак роҳ доданд, мамнуият вуруд ба Русия лағв шуд. яъне дӯстони азиз, 120 000 нафаре ки гуноҳи ёки қонуншикании кӯчак, яъне майдаакро дар назар дорад. дар ин бора рӯзи душанбеи 27 декабр зимни як нишасти хабарӣ намояндаи Вазорати умури дохилии Русия дар Тоҷикистон хабар дод. дар чаҳорчӯбаи як қатор созишномаҳои моҳи сентябри соли 2021 ба истилоҳ Ауф барои шаҳрвандони Тоҷикистон ки вуруди онҳо ба Русия барои қонуншиканиҳои хурд мамнӯъ эълон шуда буд, 120 000 нафар Ауф шуданд. кадоми онҳое ки вориди Россия шуда наметавонистанд, бо он қонуншикании хурд буданд, яъне онҳоро Ауф кардан. дар байни онҳо 120 000 нафар аст. ака ки бошад, инҳоро ака насибу тақдири ҳар як таягашон мебинанд. вай қайд кард ки ҳоло ба ҳамаи онҳо иҷозаи вуруд ба Русия дода шудааст. вай ҳамчунин тавзеҳ дод ки шаҳрвандони Тоҷикистон метавонанд аз сомонаи Сарраёсати умури муҳоҷирати Вазорати корҳои дохилии Русия дар бораи мавҷудият ё лағви мамнуият вуруд ба Федератсияи Русия маълумот пайдо кунанд. ба гуфтаи ӯ, теъдоди зиёди муроҷиатҳо ба сафорати Русия дар Тоҷикистон маҳз ба ҳамин мавзӯъ марбут аст. яъне дӯстони азиз, ҳар як шумо метавонед ки ҳамон муроҷиат кунед ки оё ҳамин вуруд шудани шумо, яъне ки ба Россия дохил шудантон аниқ ҳаст ё нест, яъне ки дар Ауф номи шумо баромадааст ё набаромадааст. ҳамаашро шумо метавонед ки яъне ки Ауф шудагӣ аст ё нест, шумо метавонед ки аз ҳамон ҷо проверка, яъне санҷида баромада баъд ба ҳазур ба Россия сафар кунед. хабари дигар аз ҷумҳурии Тоҷикистон. тибқи дастури супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо дастури роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии мамлакат биягирандагони мактаб-интернати ҷумҳуриявии кӯдакони ятим дар шаҳри Кӯлоб кӯмакҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон расонида шуданд. хабар дод ба Амид Ховар аз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб. кӯмакҳои мазкурро муовини роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Абдураҳмон Ҳалимзод ва дигар шахсони масъул тақдим намуданд. кӯмакҳо аз сару либос, шириниҳои солинавӣ иборат буда, инчунин барои 125 нафар тарбиягирандагони дастархони идона ороста шуд. ятимону бепарастон ва шахсони ниёзманд зери таваҷҷӯҳи бевоситаи роҳбарияти мамлакат, махсусан президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта, сарвари давлат пайваста ба шахсони яккаву танҳо ва табақаи эҳтиёҷманди мамлакат ғамхорӣ намуда, онҳоро дастгирӣ менамоянд ки ин яке аз фазилатҳои неки инсонӣ ба шумор меравад. яъне ки ташаккури зиёд ба роҳбари мамлакат ва президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. бояд ин корро дӯстони азиз ҳар яки мо шумо кунем. президентамон мекунад, мо бояд ибрат гирем ва ятимону бепарасторонро ҳатман мо ҳам рафта дарашонро тақ кунему аз ҳолу аҳволи онҳо хабардор шавем. имконият бошад, мо бояд дастгирӣ карда ягон чиз гирифта барем, вале агар имконият ҳам надошта бошем, мо танҳо метавонем ки рафта як аз ҳолу аҳволи онҳо хабардор шем ва сари онҳоро сила кунем. аз инсонгарии мо, аз ғамхории мо вобастагӣ дорад ки ҳар яки мо рафта онҳоро хабар гирем ва иншоалло ки хабарҳои тару тозаро ман баҳри шумо пешкаш мекунам. хабарҳои аниқ дақиқ мекунем барои Ауф
که بسیاری شاید در تاجیکستان باشد خبر نداشته باشند، حتما دوستان عزیز من لایک رو زیر کنید که با آنها رفته آنها خبردار شوند و سفر بررسی کنند به مهاجرت. حتما با آنها رسیدنشون لایک و پدلیت کنید، فکرتون نویسین و آنها خبردار شوند. در این متون پدلیت کنید که دوستانتون میبینند و آنها با آنها خبر میتند. همین خیلی پنشیدن میگیرد. حتما گفتنی هستم که در این متون پدلیت کنید. همیشه زنده و سلامت باشید تا ویدیوهای آینده. خداوند نگهبانتون باشد. در کانال ما مهمون باشید. حتما چیکار میکنیم؟ ابونه میشیم، یعنی پدلیت میکنیم و خبرهای بهترین رو از کانال ما میبینیم. زنده باشید. خداوند همیشه یار مدد کنه. مردمی بینن وطن حیف است، بر قومی به ایرانه سخن حیف است. گل در نظرت ها دور از لیلن، بر بلبلی به وطن چمن حیف است. بر مردمی بینن وطن حیف است، بر قومی به ایرانه سخن حیف است. گل در نظرت خار دور از لیلن، بر بلبلی به وطن چمن حیف است. بر بلبلی به وطن چمن حیف است. شکرانه بجایی آر کی به دردی، به آکی دلی کش بودن حیف است. شکرانه بجایی آر کی به دردی، به آکی دلی کش بودن حیف است. در روح و روانی تو غروری نیست، این شستنت و ملکی خوتن حیف است. بر مردمی بینم وطن حیف است، بر بلبلی به وطن چمن حیف است. بر بلبلی به وطن چمن حیف است.